ассалому алайкум ҳамдиёрони азизу арҷманд. аз бузурги пурсиданд рози ин умедворӣ ва оромише ки дар вуҷудат дорӣ чи аст? ӯ бошад дар посух гуфт: баъд аз солҳои мутолиа ва таҷриба тасмим гирифтам зиндагии худро ба 5 асл бино кунам. аввал, донистам ки ризқи маро касе намехӯрад, пас ором шудам. дуюм, донистам ки худо маро мебинад, пас ҳаё кардам. саввум, донистам ки кори маро дигаре анҷом намедиҳад, пас талош кардам. чаҳорум, донистам ки поёни корам марг аст, пас муҳайё шудам. панҷум, донистам ки некӣ ва бадӣ гум намешавад ва саранҷом ба сӯи ман боз мегардад, пас ба некиҳо афзудам ва аз бадиҳо кам кардам ва ҳар рӯз ин 5 аслро ба худ ёдоварӣ мекунам. агар мо низ бо дар назардошти ин омилҳо зиндагии худро бисозем, фикр мекунам ки мояи оромишро дар вуҷуди худ кашф хоҳем кард. бинандагони азиз, ба якояки шумо тансиятиву хонободӣ ва рӯзгори хушу осударо таманно дорем.